Ассалому алайкум ба ҳама бинандагони канали Абдуллотиҷӣ. Ҳар як нафаре ки ҳама вақт дар бар монен дастгирӣ мекунен ва комментариҳои хуб менависен, ай ҳаматон миннатдорум. Дар ин видео мехостем ки нархи навои билети ҳавопаймо моҳи сентябр ва октябраш шумо дар расонем. Чӣ хеле ки видеои гузаштаро дида будем, ватан омадем, дар бари падар модар бигем, дигар даводаи зиндагӣ видеорам кам кардем, бахшиш иншаллоҳ ҳаракат мекунем ки видеорам зиёдтар кунем. Мадинарам хеле шид дар канал набуд, бисёриҳо менавистанд ки Мадина қати видео кунем, гуфтем гуфтиам гапо. Ва нархи навои билет мумкин аст арзон шава, мумкин аст қимат шава. Номерҳоро мемонум, метавонед дар авиакас ҳамон прямои номерҳо дар телефонкунеҳо ки дар WhatsApp нависед. Вариантҳои арзонша бом меган, мақсад пересадка қати аст, баъдан фарқият надорад кадом шаҳр ба кадом шаҳр. метавонед телефонкунеҳо ки дар WhatsApp парсен. Ва ин номерҳое ки мондум дар боло, и бародар ай ҷои зиндагӣ мекардагитон мегира, граница мебара, бом мебиёра, номерҳоша сахранӣ кунед, айнои мо саломшон бигем. Нафарҳои обуна шидагӣ нестен, обунаша беҳтарин мешава. Хуб, салому алайкум мекунӣ. Ассалому алайкум ба ҳамаи подписчикон. Нархи билети моҳи сентябр ва октябр. Москва Душанбе аз 16 000 рубл то 20 000 рубл. Душанбе Москва аз 22 500 рубл то 24 000 рубл. Моҳи октябр. Москва Душанбе аз 16 500 рубл то 18 000 рубл. Душанбе Москва аз 23 500 рубл то 24 000 рубл. Моҳи сентябр. Москва Кулоб аз 14 000 рубл то 16 000 рубл. Кулоб Москва аз 20 500 рубл то 24 000 рубл. Моҳи октябр. Москва Кулоб аз 15 500 рубл то 16 000 рубл. Кулоб Москва аз 20 500 рубл то 26 000 рубл. Моҳи сентябр. Москва Хуҷанд аз 16 000 рубл то 20 000 рубл. Хуҷанд Москва аз 21 000 рубл. ҳамаи числоҳош. Моҳи октябр. Москва Хуҷанд аз 17 500 рубл то 18 000 рубл. Хуҷанд Москва аз 21 000 рубл то 25 000 рубл. Моҳи сентябр. Москва Бохтар аз 12 000 рубл то 19 500 рубл. Бохтар Москва аз 21 000 рубл то 22 000 рубл. Моҳи октябр. Москва Бохтар аз 17 500 рубл то 22 000 рубл. Бохтар Москва аз 21 000 рубл то 24 000 рубл. Бале. Ва нафарҳое ки мепурсидан, нафарҳое ки тамошо мекунанд, чишон мегӣ? Ма дар Тоҷикистонум истироҳат кардистам. Ноябрда обратно Москва мерам. Бале. Хуб, як чиз, яки саволҳо боша дар комментария нависен ки мақсад морам мавзӯъ биёвем, ҳаракат кунем, видеомона зиёдтар кунем, иншаллоҳ бекортарем. Шумо да мекоем меоем, маълумот мерасонем. Боқӣ худтона нигаҳдор бошем, миннатдорум ай ҳама бошем. Хайрхуш намекунем. Дахона ҳава бошем. Бале.